Ассалому алейкум, духтарако, ҳама каса хубен навен. Духтарако бархтой Королевский, сифати нормали, на якум сорти бад, на дуюм сорти бад, ҳамаи ҳамё мегиранд. Качествошон ҳам хеле хушрӯ, нигоҳ кунед. Аҷоибот фасон, нархи ё духтаро 500 сомонай. Немқа расветка дорад, сабзи заки мепурсидем дорем, малина дорем, тёмна семни дорем, духтарако. Малина ду намуда аҳамияти дар видеоҳо. Баъд ина фиолетови тёмни, сери цвет, кабути осмони, кабути пасту баланд, хулоса кабути электрик. Ина духтаро кабути электрик, баъд фиолетови ниём ҳаст духтаро. Ё варианти 500 сомона шай ҳозир шуда фақат. Нигоҳ кунед чӣ хушрӯан. Як каса дастафка мехоҳам, марҳамат. Сурхи рӯшан надорем фақат, дигар цветҳо ҳамаш ҳастанд. Сифати наша пешниҳод кардем, мози вариантҳои хеле 380-400 хеле ҳастанд, хеле пешниҳод накардам. Набинед чӣ ранgoи хушрӯи духтарако. Каси дастафка дар кор, хоҳиш мекунам нашоти дастафка дар WhatsApp нависен. На духтарако вариантҳои якум сортам пешниҳодтон мекунем, якум сорт. Не цвета бисёриё мепурсанд, набуд рози омодаги баи дастам навор кунам. 600 сомон духтаро инаиш коричневишай бо малинаш ҳастай, бо сабз барои модаро тёмни, малина якум сорт духтарако. Ин ранги дӯст доштатон тёмна семни духтарако. Ё ҳама 600 сомон ранги сиёҳ. Ина сирхам дорад духтаро. Сифати аввалина ина тагаш бо духтаро нехел доро. Баъзеҳо фикр мекунанд ки и дешовне набарод и оригинала духтаро хамелеон мезанам. 600 сомон и модело ҳай. Ҳозир ман ду намуд навор кардам аҳамияти 500 сомон, 600 сомон. Ранги дӯст доштаи мо шумо писташки духтарако 600 сомон. Ранги сиёҳ ҳам дорем. Ина касе хоҳишмандай марҳамат.